Мор агар дар як сол пӯстиша иваз як бор кунад, ҷаҳмиҳои хубасо ҳар моҳ, ҳар 2 моҳ, 3 моҳ мазҳабашона мисли пӯст иваз мекунанд, мисли либоси сомирӣ, мисли ҳамин ҷома барин ҷомара мекашад, мепартяд, ақидара мегирад, мепартяд, дигар мекунад, ақидаро имрӯз дигар мекунад, бегоҳӣ ақидаи дигараша бо инкор мекунад. Ин хубасо ана ҳамчин астанд. Ана кунун вақте ки мо ин озирулмушрикоро титту питту, шармандаву резу чош кардем, бародарҳо, аҳли тавҳид, ҳақхоҳҳо, мардум ҳақхоҳ аст. Валлоҳи, ин дин дини фитрат аст, дини ақл аст, дини ақли солиму фитрат аст. Мардум анами хел ҷамоа ҷамоа, тоифа ба тоифа омаданд, ҷаҳла узр набуданиш, мушрик мушрик буданиш, куфр битоғут омӯхтанду фаҳмиданд. Ҷаҳмиҳо пӯста иваз карданд, мисли мо гуфтанд: пӯсти нав, ҷаҳл узр нест. Аммо ҷаҳл ихтилоф дорад. Масъалаи ҷаҳл, узр билҷаҳл, узр биттавил, узр билхато, узр биттақлид ихтилофӣ аст. Аммо қавли роҷеҳ, ҷаҳл узр. Ин хубасо қавли роҷеҳ ҳам нагуфтанд, гуфтанд ки мо ҷаҳл узр нест мегем. Аммо дигар уламоҳои бузург, гуфти росихи ҷаҳмӣ, калон калон уламоҳо, ҳама мешинохтаги уламоҳо, китобошон ғафз ғафз, инҳо манҳаҷ кати гап намезанад. Далели инҳо уламои калон, китобашон ғафз, қола Аллоҳ, қола Расул, қола саҳоба нест. Ҳамин китобҳои ғафз ғафз дор уламоҳои калон калон чӣ буданд? Ҷаҳла узр мегуфтаанд. Ин хелишон будааст. Яъне пӯсти дуввум, тактикаи дуввум омаданд, гуфтанд ки ҷаҳл узр нест, лекин ин масъала ихтилофӣ аст, боке надорад. Суроби Одилёнам суолаш, ҳатто намин Абу Суҳайби ҷаҳмӣ, қаноати ҷаҳмӣ, ин мушрикин ҳамин ақидаро пайдо кард. Албатта ки мо рад задем, инҳоро шарманда кардем, иҷмоъро зикр кардем аз замони паёмбар, на фақат аз паёмбар, аз замони Нуҳ алайҳи салату вассалам иҷмоъро нақл карда, нақл карда, нақл карда омадем, ки ин иҷмоъ фақат дар уммати паёмбари Муҳаммад алайҳи салату вассалам нест, ин иҷмоъ аз замони Нуҳ алайҳи салату вассалам аст. Ҳамаи анбиё валмурсалин иҷмоъ карданд, ки ҷаҳл ихтилофӣ нест. Ҳамаи анбиё валмурсалин иҷмоъ карданд, ки дар тавҳид ҷаҳл узр нест, таъвил узр нест, ин ботил аст. Ин иҷмои ҳамаи анбиё ва мурсалин, иҷмои саҳоба, баъд аз ин иҷмои тобеин, иҷмои таба тобеин, то имрӯз мо нақл кардем. Ино шарманда шуданд ва баъзе аз иддае ки тамошо карда меистоданд, инҳо морҳои кобра, морҳои кобраи хабис, инҳо оҳиста омаданду пӯста бо дигар карданд. Гуфтанд ки ҷаҳл дар куфри акбар, ширки акбар узр нест, таъвилу тақлид узр нест, озирулмушрик ҳам мушрик аст. Аммо ин суханашон фақат ба аҳли китоб рабт дорад. Инҳо ин сухана гуфтанд. Бародарои бечораи, бубинед, ҳақ ба расидан чӣ қадар мушкил аст. Валлоҳи, мардуми омма чӣ қадар дар мусибат аст. Ин хубасо гуфтанд ки ҷаҳл узр нест, таъвил, тақлид узр нест, озирулмушрик кофиру мушрик аст. Аммо ин суханашон давом дорад. Давомаша нагуфтанд, фиреб доданд. Давомаш чи аст? Ин суханашон фақат ба аҳли китоб, куффори аслӣ рабт дорад. Мушрикое ки дар худро ба ислом нисбат медиҳад, мушрики намозхон, мушрики ла илаҳа иллаллоҳ гуфта, касоне ки худро ба ислом нисбат медиҳанду ширки акбар, куфри акбар мекунанд, барои онҳо ҷаҳл, таъвил, тақлид узр аст. Дар ин масъала озирулмушрик вуҷуд надорад, ба монанди ворис, муҳаққиқ. Ин хубасо худашона салафию муҳаддис гуфтанд. Ино гиҷо, муҳаддисӣ гиҷо? Ино аз аҳли сараф фарсахо дуранд. Мо аҳли ҳадис ҳастем, мо аҳли салаф ҳастем, мо аҳли асар ҳастем. Санадан исбот мекунем, ки ино заифанд, асаран исбот мекунем, ки ино асарӣ нестанд, ино асарӣ нестанд, ино занни, динашон шаккӣ аст, ино шаккокӣ хубасо аст, на аҳли ҳадис. Мо аҳли ҳадис, аҳли ҳазар, аҳли асар ва аҳли салаф ҳастем, аҳли суннати валҷамоа. Кани асар, асаре ки аз салаф биёрад куҷо аст? Санад кани? Дар дини ино на санад аст, на асар аст, фақат ақл, ақл, каломиҳои хубасо. Вақте ки инҳоро шарманда кардем, росихия ба вуҷуд омад. Ин хубасо мегӯяд, инҳо як мори дигар боз пӯста иваз карданду омаданд, ки ҷаҳл, таъвил, тақлид узр нест, мушрик кофир аст, мушрик аст, озирулмушрикам мушрик аст, вале куффору мушрикин мусалмон аст, ҳам кофиру ҳам мусалмон аст. Такфир кардем. Пӯста ман барои мегуфтам, мор дар як сол пӯста иваз мекунад. Росихи ҷаҳмӣ ҳар як 5 дақиқа баъд аз ин меояд, мегӯяд: не, мусалмони луғавӣ аст, не, мусалмони ҷаҳмӣ аст, не, ман нагуфтам, ин гап дурӯғ аст, не, бале, рост аст, талаф гуфтам, не, нагуфтам, Абулғариб рост гуфт, не, Абулғариб ахмақ аст. Ҳамин суханои девонавори, маҷнунвори сухани ҳамин росих аст. Ин пеш аз гумроҳ буданиш маҷнун аст. Ин хабис маҷнуни маъзур нест, ин маҷнуни ғайри маъзур аст. Ин худашро ба маҷнунӣ задааст. Ва баъд аз ин Аллоҳ субҳана ва таъала хубасоро ин қадар хабисанд, ки Аллоҳ инҳоро зоҳир мекунад, чӣ хеле ки мунофиқиро Паёмбар с салам зоҳир мекарданд. Ва Аллоҳ худиш гуфтааст, ки мунофиқинро ду азоб аст: азоб дар ин дунё, азоб дар охират. Ҳақиқати ино зоҳир мешавад, зоҳир кард. Ва билохира дар охир омаду чӣ гуфти хабис? Мутлақ куфорро мусалмон гӯед ҳам бидуни қарина ҳеҷ боке надорад. Ва якчанд касро ҳамроҳи худиш, албатта, ҳар як фитна якчанд касро гумроҳ мекунад, якчанд кас сабаби боз аниқтару дақиқтар фаҳмидани дин мешавад, якчанд кас аниқтару дақиқтар дина мефаҳманд, якчанд каси дигар, Аллоҳ субҳана ва таъала агар хоста бошад, гумроҳ мешавад. Ҳидояткунандаи гумроҳкунанда Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала, дар дасти ҳеҷ касе нест. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. پس بالاخره، بارك الله فيكم، پوستشون رو باز عوض کردن. فهمیدید برادر؟ پوستشون رو عوض کردن. و یکی از پوست های عوض این است که یک از معروف راسخ هم با نازکترش است. آیا باور دارید؟ بعد از معروف راسخ هم است. یک دیگر خیلی مذهبی نازک جهمی است، از معروف راسخ هم نازکتر. معروف راسخ چوجه احمق بیقنات است. این شرمنده. ما ایره میگفتیم که جهمی های نو برآمده به طریق زیرکی برآمدن. یک کلمه زیرکی برای معرف راسخ حیف است. این یک پادر هوا نسکی را به سر زده، فهمیدید؟ گوشش رو آورده به پا زده. این یک کذاب، همه فهمیدن. لیکن در حقیقت یک جهمی نو، نو جدید، برای شما جدید. این جهمی در بین عرب ها بود و ما میدانستیم، لیکن امروز به نزد شما هم رسید. شاید بسیاری حال بیخبرند. حال ما آهسته آهسته به شما کی بودن اینها، چی بودنشون هم میگیم. و همین خوبسا سبب شدن که من رساله نوشتن رو شروع کردم. خوب دقت بدید، این شاید جهمی étape ی درجه آخرین است که اگر شما انمین جهمی ها رو خوب فهمیدید، فریب اینها رو فهمیدید، نقشه اینها رو فهمیدید، جواب داده به اینها توانستید، والله شما حق را انیق و دقیق در این مسائل کفر ایمان فهمیدگی هستید. باذن الله شما خودتون احتیاط کنید، در حق باقی میمونید باذن الله. حرکت کنید. این چگونه است؟ اینا میگن که جهل عذر نیست، کسی که شرک اکبر میکند. خب، اهل کتاب کفار گفتن، اهل کتاب گپ نیست. کسانی که در خودشان را به اسلام نسبت میدهند، قبوری ها، رافضه، صوفی، میگن که جهل عذر نیست و مشرک تکفیر اسم مثل ما تکفیر اسم معذبت جدا میکنن. مثل ما میگن که مشرک اسم میگیرد، جهل عذر نیست میگن. ای ماشاءالله، تبارک الله. عذر المشرک مشرک است. یک قسم علماش زود جوهلاش به اول حجت میرسونیم. چی؟ همین عینا چخیله که علمای اهل سنت بیان میکنن. کنی کجا جهمی است اینا؟ انا که گوش کن، اینا میگوید که ولی میگه تأویل عذر است، جهل عذر نیست. Таъвил, хато, иҷтиҳод узр аст. Яъне як нафар уламо, як нафар аз уламо агар хато карда, яъне иҷтиҳод карда, барои ҳаққ фаҳмидан иҷтиҳод карда ва дар равиши иҷтиҳодаш таъвил карда ва таъвилаш хато аст, яъне таҳриф баромад, ҳаракат кард ки ҳақро ёбад, вале натавонист, аммо эъроз накард, рӯй нагардонид, ҳаққа мехост, аммо таъвил кард. Ба монанди ҷаҳмиҳо, ба монанди ашъарӣ ва мотуридиҳо мегӯяд, ки ин ҷаҳмиҳо, инҳо кофир нест. Анаку фаҳмидед, мушкили инҳо дар мушрики одами ҷоҳил не, мушкили инҳо дар болои мушрик шудани қабрпарастоне, ҳамин дар болои қабрпарастон мисли мани шумо суҳбат мекунем. Мушкили инҳо дар дифои ҷаҳмиҳо. Ба хотири чи ин мазҳабро ба вуҷуд оварда? Ба хотири дифоъ кардани уламои ашъарӣ, ба хотири дифоъ кардани уламо не, мазҳаби ашъарӣ ва мотуридӣ. Ва ин хубасо гуфтанд, ки таъвил узр аст. Барои ҳамин гуфтанд, суханҳои салафи солеҳ дар такфири ҷаҳмиҳо ом аст, умум аст, гуфтанд, айн нест. Яъне чӣ гуфтанд? Гуфтанд, ки масалан Абу Ҳатим Розӣ, Абу Зуръат Розӣ, Абу Зуръат Розӣ вафот карданд 256 ҳиҷрӣ, 260, бале, 56 ҳиҷрӣ, Абу Ҳатим Розӣ 277 ё 79 ҳиҷрӣ иҷмоъро нақл карданд ва дар ин иҷмоъ гуфтанд, ки алҷаҳмияту куффарун, аррофизату марақу мин аддин, масалан алҷаҳми, алмурҷиату зуллалу ва мубтадиа. Ана ҳамчунин суханҳоро гуфтанд. Ҷаҳмияҳоро куффор гуфт, рофизаҳоро ҳам куффор гуфт. Ин ҷаҳмиҳо меоянду мегӯянд, ки бале, ҷаҳмияҳои мо дар вақти ба сурати умум мегӯем, ки ҷаҳмиҳо куффор аст. Яъне мегӯем, ки бале, салаф гуфтанд, алҷаҳмияту куффарун, умум, ом ом мегӯем, аммо як одами муайяни ҷаҳмиро бенем, хоҳ олим, хоҳ ҷоҳил, мо ӯро мусалмон мегӯем, такфири айн кардан ба ҳақ надорем. Баъд аз қиёми ҳуҷҷатам ҳақ надорем. Ана инҷа манҳаҷ аз манҳаҷи мадхалӣ ҳам бадтар мешавад. Хуб, бори дигар мегӯям, мегӯям, ки ҳар касе ки қубурӣ аст, кофир аст, исма мегирад, аммо муаззаб нест. Ҳар касе ки қабрпараст аст, кофир аст, мушрик аст, такфири исм аст. Аммо ҷаҳмӣ ба омадагинда мегӯянд, ки ҷаҳмияҳо куффор аст, аммо як одами ҷаҳмиро такфир карда намешавад. Як одами муайян биёд, гӯяд, ки Аллоҳ дар болои осмон нест, такфир карда намешавад. Каломуллоҳ махлуқ аст, такфир карда наметавонӣ. Ҳуҷҷат расонӣ ҳам такфир карда наметавонӣ. Баъд аз ҳуҷҷат ҳам ҳақ надорӣ. Уламоҳои ҷаҳмӣ аз замони салаф сар карда то имрӯз ҳақ надорӣ такфир кардан. Агар ту такфир кунӣ ин ҷаҳмиҳо, уламои ҷаҳмиро, ту хавориҷ ҳастӣ, ту такфирӣ ҳастӣ, ту сахтгиранда ҳастӣ, ғулот ҳастӣ. Ин хеле машоихҳо, ин хеле толибилмҳо, ин хеле ақидаҳо зиёд аст. Дар ёд доред, муслими рус мо барои чӣ ӯра ҷаҳмӣ хабиса? Ё ин Аҳмади ачкаре, ки аҳмақе, ки Аҳмади аҳмақ, барои чӣ такфириш карда будем ва ҳоле ҳам ина такфир мекунем? Хабиси Аҳмад айнан ҳамин ақидаро дорад. Зоҳиран худаш аҳли суннат мегӯяд, бале, ҳар касе ки ширк акбар кунад, мушрик аст, аммо озурулмушрика такфир намекунад. Барои чӣ? Барои он ки такфир такфири ом аст, мегӯяд. Мушрика такфир кардан такфири ом, мушрик ба айнам мекунад, мушрик ба дар баъзе ҳолат айнам мекунад, аммо ҷаҳмӣ ба омадагинда аслан намекунад. Мегӯяд, ки далел дорам. Далелашон ин аст, ки Ҳотиб ибн Аби Балтаа, яке аз саҳобагони ҷалил, аҳли Бадр, мегӯянд, номаро навишт, сирри паёмбара доданӣ шуд. Ин ҷосусӣ, ин куфр аст, лекин паёмбар такфир накарданд, барои он ки ин таъвил карда буд. Таъвил узр аст. Хиёнат кард, хабосат кард касе ки ин сухана кард. Дар Муснади Аҳмад ибни Ҳанбал ошкор омада. Мо дар ин масъала ба шумо чандин бор дарс додем, рад задем, гӯш бикунед ва дар оянда китобро ҳам менависем ё ягон рисолаи уламоро тарҷума мекунем ё худамо мухтасартар месозем, ҷамъу тартиб мекунем, ки Умар ибн Алхаттоб радиаллоҳу анҳу дар паҳлӯи паёмбар истоданд. Ҳотиб ибн Абу Балтааро паёмбар гуфтанд: «Ҳотибро биёред». Ҳотибро оварданд. Абу Умар ибн Алхаттоб ба паёмбар гуфтанд, ки валлоҳи, Ҳотиб мунофиқ аст. Яъне мунофиқ аст, ин дар замони паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам як нафарро мунофиқ аст гуфта мешуд, яъне кофир аст. Паёмбар ба Умар радиаллоҳу анҳу ҳеҷ чизе нагуфтанд. Паёмбар нагуфтанд, ки эй Умар, бас кун, нагуфтанд. Паёмбар иқрор кард. Аммо баъд аз ин ки Ҳотиб омаданд, гуфтанд, ки ман хато кардам, мақсади ман ҷосусӣ набуд. Аллоҳ оята нозил карду гуфт, ки бале, ин мақсадиш ҷосусӣ набуд. Аммо баъд аз ин ки паёмбар са салам вафот карданд, имрӯз ҳар касе ки ҳамун кори Ҳотиб ибни Абу Балтаъро мекард, кофир аст, муртад аст. Зеро ки дар замони паёмбар ҳам Ҳотибро Умар такфир карданд, аммо баъд аз ин ки оят нозил шуд, баъд аз ин аз такфир бозгашт. Баъд аз ин ҳазрати паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам Умарро бас кун гуфтанд, дигар нагӯ, Ҳотиба дар ҳаққаш дигар гап назанед. Барои чи? Барои ки Аллоҳ ба паёмбар гуфт, ки Ҳотиба дар ҳақиқат қавлиш ҳақ аст, дилиш муъмину муваҳид аст. Яъне ин ҷосусӣ мақсад надошт. Аммо имрӯз як нафаре ҳамин кори Ҳотиб кардаро кунад, кофир аст, муртад аст, ҷосуса ҳукмиша мегирад. Барои чӣ? Барои он ки имрӯз оят намебиёяд, дигар аз қалби ту мо дигар ба хабар шуда наметавонем. Ҳукм ба зоҳир аст. Ҳукми Ҳотибро ҳам Умар радиаллоҳу ва паёмбар дар аввал ба зоҳир кофир гуфтанд, аммо баъд аз ин оят нозил шуд. Ин ҷуҳало фиреб доданд ва далели дигар доранд. Далели дигарашон ин аст, ки ҳазрати Умар ибн Хаттоб радиаллоҳу анҳу шаробхӯрандагоне ки шаробро аз саҳобагони аҳли Бадр яке аз онҳо ҳалол гуфт, нӯшиду ба мо ҳалол гуфт, мегӯянд, такфир накарду таъвил кард. Ботил аст. Балки Ибни Таймия раҳималлоҳ худашон мегӯянд, ки саҳобагон такфир карда буд, дарра зада буд. Ҳолон ки ин касоне ки шароба хӯрда буданд, инҳо мутлақ шаробро ҳалол нагуфта буданд, фақат ба аҳли Бадр гуфтанд ва таъвил карда буданд. Лекин бубинед, ҳамин таъвил кардаро Абубакри Сиддиқ радиаллоҳу анҳу ва саҳобагон оё узр доданд? Не, дарра заданд. Ин масъала. Масъалаи дигар, мегӯянд, ки Аҳмад ибни Ҳанбал раҳимаҳуллоҳ Маъмунро, ки писари Ҳорун Аррашид буд ва анамин имтиҳонро, аввалин бидъати имтиҳон кардан ба Қуръона махлуқ гуфтану нагуфтаниш, уламоро бурда ҳабс кардан, маҷбур кардан, анамин хабиси Маъмун шурӯъ кард, мегӯянд, ки Маъмунро Аҳмад ибни Ҳанбал такфир накард. Баъд аз вай бародараш Муътасимро ҳам накард, Восиқро ҳам накард. Ботил мегӯяд, ботил аст ин сухан. Балки Аҳмад ибни Ҳанбал ошкор, возеҳ такфир карда. Мо рисолае навиштем ба шумо, ба забони кирилӣ гузоштага ҳастем, тоҷикӣ, ки ҳамаи ривоятҳое ки Аҳмад ибни Ҳанбал такфир карданд. Якчанд сол пеш ин рисоларо ба шумо додем, китобҳои арабиро мунташир кард. Ошкор, возеҳ аст такфир. Вақте ки аҳли Табаристон аз назди қабри Маъмун мегузаштанд, «Кафирун, ла раҳимаҳуллоҳ» мегуфтанд. Аҳмад ибни Ҳанбалам гуфтанд, ки бале, ҳақ аст, ла раҳимаҳуллоҳ гуфтанд, Аллоҳ раҳматаш накунад ин кофира, ки анамин ин фитнаро овард, гуфтанд, фитнаи имтиҳон. Аҳмад ибни Ҳанбал Муътасимро ҳам такфир карданд, аммо Муътасим тавба кард, баъд аз ин раҳимаҳуллоҳ гуфтанд. Восиқишро ҳам, ки Восиқ аз ҳама бадтарш буд, такфир кард. Мо ина собит мекунем дар баҳсу мунозаро. Касе омода бошад, бисмилла. Мо дидем, ба уламои бузург бузурги арабаш дар ин масъала баҳсу мунозара кардем, сукута ихтиёр мекард, фирора ихтиёр мекард. Баъд аз ин инҳо ба ҳамин восита ино чӣ мехоҳанд? Ин мазҳаби нави пайдо шуда, ино чӣ мехоҳад? Ино мехоҳад, ино парвои Ҷаҳм ибни Сафвон надорад, ино парвои Ибни Абу Дауд надорад, парвои Бишрулмиррисӣ надорад, парвои Ибни Килоба надорад, ино парвои Ҷаъд ибни Дирҳаму иноро надорад, парвои Карробисӣ ҳам надорад. Ино ба фарқе надорад, онҳоро такфир кардан мегирад. Ино мақсади асосияшон дифои Ашъарӣ ва Мотуридӣ аст. Ҳамон вақт Ашъарӣ ва Мотуридиро ино дифоъ карда метавонанд, ки ин ҷаҳмиҳои нав Ҳамон вақт ашъарӣ ва мотуридӣ ин ҷаҳмиҳоро дифоъ карда, уламои ғулоти қубурияшонро дифоъ карда метавонанд, ки салафи солеҳа дар муборизаашон ба Ҷаҳм ибну Сафвон ана ҳамун ҷара фиреб диҳанд, унҷа шуморо фиреб диҳанд. Вақте ки шумо фиреб хӯрдед дар муомилаи салафи солеҳ, дар муомилаи Аҳмад ибни Ҳанбал масалан ба Маъмун, шумо вақте ки иқрор кардед, ки бале, Аҳмад ибни Ҳанбал Маъмунро такфир накард, тамом, фиреб хӯрд. Агар шумо иқрор кардед, аз ин мебарояд, ки ин уламои ашъариро ҳам такфир кардан ба ҳеҷ кас ҳақ надорад. Ширк, куфр гуфтор. Иноро ҳам ҳеҷ кас мубтаде гуфтан ба, гумроҳ гуфтан ба ҳақ надорад. Аҳмад ибни Ҳанбал накарда бошанд, ту чаро мекунӣ, мегӯяд. Анами ин аст мақсад. Барои чӣ? Барои ки мо ақида дорем, ки Ҷаҳм ибну Сафвон, садои ман хуб меравад, шояд мавҷи интернети ман хеле заиф шуд. Бале, устод, беҳтар омода. Хуб аст, баракаллоҳ фикум. Баракаллоҳ фикум, беҳтарин хел бошад. Бубинед, барои ки ин хуб аст, анамин ҷаҳмиҳо ва мотуридиҳо, номиш мотуридӣ, номиш ашъарӣ аст, аммо инҳо аз мазҳаби ҷаҳмиҳое, ки дар замони салафи солеҳ буд, ино бадтар ҳастанд. Зеро ки дар замони салафи солеҳ суфиҳои қубурӣ вуҷуд надошт. Уламои самарқандӣ мегӯянд, ки асри чор, яке аз уламои самарқандӣ мегӯянд, ки қабрпарастӣ аввалин маротиба дар даруни уммати ислом баъд аз асри се, баъд аз замони салаф ба вуҷуд омад. Дар замони салаф қубуриҳои ҷаҳмӣ буд, дар боби асмо ва сифот инҳо мушрик буданд, аммо қабрпарастии суфигӣ баъд аз асри панҷ, чор ба вуҷуд омад. Яъне суфиҳои ғулоти қабрпараст дар замони салаф набуданд. Имрӯза ашъариҳо аз ҷаҳмиҳои замони салаф чаро бадтар аст? Имрӯза ашъариҳо дар боби асмо ва сифот, дар боби имон, дар боби ҷабрӣ, дар боби қадар мисли ҷаҳмиҳо, мисли Ҷаҳм ибну Сафвон. Аммо зиёдатӣ аз Ҷаҳм ибну Сафвон ин аст, ки Ҷаҳм ибну Сафвон қабр ба тавоф намекард. Ҷаҳм ибни Сафвон қабрпарастора кофир мегуфт. Имрӯза ашъариҳо, имрӯза мотуридиҳо беқабр ислома намефаҳманд. Қабрпарастӣ ҷузъи имони, ҷузъи, аузу биллаҳ, мазҳабу ақидаи уно шудагист. Баракаллоҳ фикум. Барои ҳамин имрӯза ашъарӣ ва мотуридиҳо бадтарин, хабистарин ҷаҳмӣ. Аммо касоне ки даъвои салафӣ доранд, худашона салафӣ мегӯянд, ин хубасо мо салафӣ, ҷаҳл узр нест, касе ки ширк акбар кунад, мушрик мегӯянд, ашъарӣ ва мотуридиро бародарони мусалмони машааллоҳ таборакаллоҳи мо мегӯянд. Ту мегӯӣ, ки охирин ашъарӣ, мотуридӣ Аллоҳа дар боло буданиша инкор мекунад, каломи Аллоҳа каломи нафсӣ мегӯяд, дида шудани Аллоҳа инкор мекунад, қабрпарастия уламо дар китобош ҷоиз медорад, Суютӣ истиғоса биғайри Аллоҳ ҷоиз медорад, худи Суютӣ дар назди қабри Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам рафта истиғоса мекунад: я Расулаллоҳ, ман аз ту талаби кӯмаку инъом мекунам, ва ина ҷоиз медорад. Тамоми сифатҳои Аллоҳа, сифатҳои феълия инкор мекунад. Бояд ино инкор карда шавад, аммо инҳоро дифоъ мекунанд. Чӣ гуна? Мегӯянд, ки дар замони салафи солеҳ, салафи солеҳ ҷаҳмиҳоро такфири ом мекарданд, аммо такфири айн намекарданд. Яъне ту имрӯз бояд бигӯӣ, ки ашъарӣ ва мотуридӣ куффор аст, гуфтан ба ҳақ дорӣ, аммо як одами муайяне, ки ашъарӣ аст, Аллоҳ дар боло буданиша инкор мекунад, қабрпараст аст ва ғайру ғайра, ин одама ҳақ надорӣ, ки ту чӣ бигӯӣ? Кофир аст бигӯӣ. Барои чӣ? Мегӯяд, ки таъвил узр аст, ҷаҳл узр нест, таъвил узр аст. Уламои ашъарӣ ҳар коре кунандам, онҳо муҷтаҳид буданд, якта аҷр гирифтанд. Ин хубасо фарқ кардан байни усули дин, байни тавҳид, байни масоили зоҳира ва байни масоили хафира қабул надорад. Ин хубасоро бибинед, қабул надорад. Ин Ибни Таймия, Ибни Таймия, Ибни Таймия мегӯяд, Ибну Таймията раҳимаҳуллоҳу раҳматан васиа масоили зоҳира ва масоили хафия тақсим карда гуфтанд. Назар кунед ба китобе, ки мо навиштем, бародарои азизам, китоби «Имон беамал саҳеҳ нест». Ман дар онҷо тақсим шудани дин ба усул ва ба фурӯъ аз имому Шафеӣ ва салафи солеҳ, якчанд имому Малқӣ, пеш аз инҳо имому Шафеӣ зикр кардам ва сухани Ибни Таймия раҳимаҳуллоҳро ҳам зикр кардам, Ибни Қайимро ҳам зикр кардам. Агар тавонед, мақола инҷа гирун партоед. Рӯзҳои наздик ин ба форсӣ ҳам баргардон мешавад, иншоалло. Бародарон, агар ба форсӣ бошад ҳам, истифода мебарад. Ин собит аст. Ин мегӯянд, не, ин ақидаи муътазила аст. Ин ақидаи муътазила нест, собит аст, ақидаи аҳли суннат аст. Усули фурӯъ аз ҳамдигар фарқ дорад. Барои ҳамин, баракаллоҳу фикум, хеле эҳтиёт бошед, хеле эҳтиёт бошед. Ин масъаларо бояд шумо аниқу дақиқ кунед, агар хоҳед ки аз фитнаҳо берун шавед. Ва барои ин масъаларо мо аниқу дақиқ кардан ана ҳамин рисоларо навишта истодем, дарс ҳам мегӯем ва аз ин рисола яке аз ин машоих бародарҳо дарси силсила дарс ҳам мегӯяд. Барои ҳамин мо шурӯъ кардем аз аввал такфир, куфр, кофир, такфир, куфр чист, кофир чист, такфир чист, куфри феълу куфри фоил, такфири феъл ё куфри феълу куфри фоил, тақсим кардан ба куфри феълу фоил. Оё дар ҳама масъала феъл куфр асту фоил ҳеҷ гап нест гуфтан оё дуруст аст? Ин ҷаҳолат, мазҳаби ҷаҳмӣ аст. Балки дар масъалаи усул куфра кард, кофир шуд, мегӯяд, кофир аст. Дар масоили фурӯъ хафӣ куфра кард, феълиш куфр аст, кофир не. Ин дар масоили хафӣ аст. Куфри ому куфри айн, оё ҳамеша такфири ом мекарданду такфири айн намекарда салаф? Не, ин залолат аст. Балки салаф солеҳ дар масоили усул такфири ому такфири айн як чиз буд. Қуръонро назар бикунед, Қуръонро назар бикунед. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ҳама ҷо такфири мутлақ кардагиаст, яъне ому кардагиаст. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Ба таҳқиқ кофир шуданд он касое ки гуфтанд ки Аллоҳ сето аст. Ом гуфт ё нагуфт? Бале. Агар ба мазҳаби ҷаҳмиё назар кунед, Аллоҳ дар инҷа ом гуфт, лекин ҳар як яҳуду насороро, ҳар як насороро такфир карда намешавад. Зарои барои чӣ? Барои ки инҷа ом гуфт, айн ба дахлиш нест, мегӯяд. Ом айн ба дахлиш нест, мегӯяд. Аммо мо гӯем ки пас агар ом айн ба дахл надошта бошад, ин оят ом аст, айн ба дахл надорад, чӣ кор яҳуду насоро шумо дар айн мусалмон мегӯед? Шарманда мешаванд, ба ақаб боз мегарданд. Лекин баъзе аз ин хубасо ба монанди Ҳишамулбияли ва ғайра аз хубасо ҳастанд, ки гуфтанд ки мо яҳуду насороро такфири ом мекунем, яҳуд кофир, насорони кофир мегӯем, аммо як одами муайянашро таваққуф мекунем. Бубинед, то ҳамин дараҷаам карданд. Ба дини Аллоҳ валлоҳи бозӣ мекунанд, дини Аллоҳа ба самани қалил мефурӯшанд ин хубасо. Зеро ки бубинед, вақте ки як қоида баровардед, ин қоида умум аст. Вақте ки қоидаро ба сари мусалмонҳо задеду гуфтед ки ҳар касе ки кофир шуд, мо умум мегӯем, ҳар касе ки куфра кард, кофир аст, аммо муайяна намегӯем, сухани салаф ҳамин аст, гӯяд, ба Қуръон назар кард. Қуръон ҳама такфириш ом аст. Яҳуда ом такфир кард, ҳам айн аст, ом асту айн аст. Аллоҳ насороро такфир кард, ом асту айн аст. Саҳоба қабул карданд, бале, ҳар касе ки Узайр ибнуллоҳ гӯяд, кофир аст. Як одами муайян ҳамин гапа гуфт, кофир аст. Аллоҳ субҳана ва таала мушрикини Қурайша ом такфир кард ва ин айн аст. قل يا أيها الكافرون. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ки эй мушрикин, шумо куффор ҳастед. Оё паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фақат ом гуфтанду айн ба нахостанд? На, ин айнам аст. Дар масоили усули дин ому айн тақсим намешавад. Вақте ки шумо гуфтед ки ҳар касе ки ширки акбар кард, мушрик аст, тамом, 100 кас карда бошад, ҳамиш кофир аст. Далел биёр, гӯ. Далел ҳамон ояти истеҳзо, сураи Тавба, ояти 31 назар бикун. Аллоҳ, ояти 31 набудӣ ҳоло рақам, сураи Тавба, ояти 31, اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Ина фаромӯш кардам, дар кадом оят буд. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мегӯяд ки لقد كفر الذين لئن سألتهم ليقولن كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. Аллоҳ чӣ гуфт? لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Шумо кофир шудед баъд аз имонатон. Ҳамин оят умум омад. Ба суннати Расулаллоҳ дар тафсири оят назар мекунем. Инҷо панҷ-шаш нафар нишаста буданд, як нафар истеҳзо кард, чор-панҷ нафар хомӯш гӯш карда истод. Аллоҳ як нафарро ту кофир шудӣ нагуфт, ба сиғаи ҷамъ, яъне ба сиғаи умум суҳбат кард. Оё ин оятро уламо гуфтанд ки عام أريد به الخاص? Уламои усулӣ гуфтанд, ин оят ом аст. талаффузиш ом аст, лекин як нафар ба хос ба гуфта шудааст, зеро ки дар Қуръон мо дорем ояте ки ом аст, лекин хос аст. وإذا قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. در این آیت بینید فإذا قال لهم الناس، أنا میگم ناس، یعنی وقتی که به پیامبر و صحابگان مردم گفتند. انا این آیت عام مردم گفت، لیکن اینجا یک نفر آمده گفت. برای همین در علم اصول فقه میگن که این عام یرید به الخاص. علما گفتند، اما در آیت استهزاء علما نگفتند که این آیت عام است و خاص به خاص دلالت میکند، نگفتند، بلکه عام یرید به العام، عام است که عام رو خواسته شده است. یعنی وقتی که الله سبحانه و تعالی در اینجا عام تکفیر کرد، به صیغه جمع تکفیر کرد، 5 نفر 6 نفری بوده رو هم گوینده و شنونده رو تکفیر کرد. بعد از این که این آیت عام تکفیر کرد، تکفیر عام کرد، صحابه چی فهمید؟ سوالی انا اینجا ما سوال میتیم در آیت استهزاء به جهمی‌ها سوال میتیم، کسانی که تکفیر عین انکار میکنند سوال میتیم. وقتی که الله سبحانه و تعالی در اینجا عام تکفیر کرد، مطلق تکفیر کرد، شما کافر شدید گفت. تو فلان ابن فلان، تو فلان ابن فلان کافری نگفت. شما کسانی که استهزاء کرد، یک نفر کسانی که استهزاء و شنوندگان استهزاء، شما کافرید. اکنون پیامبر و صحابگان به این آیت چگونه عمل کردند؟ این سخن عام است، لیکن ما آدم معین تکفیر نمیکنیم گفتند، مگر نگفتند؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم و صحابگان همین مجلس هم گفتند که چند نفر، 5 نفر 6 نفر بودند، تو استهزاء کردی، شما گوش کردید، تو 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 همه ات کافر هستی. الله گفت شما کافرید، همین مجلسندگی ها همه کافرید. هر کسی که استهزاء کرد کافری. کی استهزاء کرد؟ من. پس تو کافری. کی استهزاء کرد؟ شنونده ها چند نفر بودید؟ 10 نفر. 10 نفر کافری. هر کسی که شرک اکبر میکرد کافر است. چند نفر است؟ 1 میلیون نفر. 1 میلیون نفر فلان ابن فلان همه کافر. انمین است منهج قرآن و انمین است منهج سنت. اینا بازی میکنن به دین الله سبحانه و تعالی. نصف قرآن میگویند که نه، در اینجا هم عام و هم عین است. یهود و نصارا را الله هم عام و هم عین تکفیر کرد، اما دیگر جا هم عام و هم عین نیست. عام به تکفیر، عین به نه. دلیل دلیل دلیل. از کجا این سخن شما گفتید؟ جواب نه، فرار میکنند. حقارت، دشنام، خوارج، تکفیری، سختگیر، جاهل، بی‌علم میرند. و سلف صالح گفتند که امام الدارمی رحمه الله، عثمان بن سعید الدارمی رحمه الله، فارسی، اجداد ما، برادر عزیز، همین علما را ببین، با امروز ما را طعنه میزنند که شما عرب ها را رفته خونده آمدید گمراه شدید. گفتن نه، امام البخاری، مسلم، ابو داود، ترمذی، نسائی، ابن ماجه، حرب بن اسماعیل کرمانی، ابو زرعة الرازی، ابو حاتم الرازی، ابو ایوب السختیانی، عثمان بن سعید الدارمی، ابن منده و دیگر علما را، اسحاق بن راهوی، محمد بن سیرین، عبدالله بن مبارک و چقدر علما، ابن ابی حاتم، محدثین، مفسرین، ابن جریر الطبری، ابن ابی حاتم، ابن جریر الطبری، مجاهد، اینا همه از همین منطقه من شماست. همه کتاب نویس ها، خدمت کنندگان به سلف صالح ببینید، اکثریت از ملت فارس و خراسان زمین و ماورا نهر و این طرف آن طرف است. ما فراموش کردیم، ما ترک کردیم اینو. بله این خوبسای جهمی هم لیکن از همین منطقه ما است. محمد ابن کرام مجسمه خبیث و جهمی در باب ایمان، جعد ابن درهمی خبیث خراسانی، محمد ابن کرام خبیث خراسانی، جهم ابن صفوان خبیث خراسانی. سبحان الله. یعنی اهل سنت قوی سلف صالح از خراسانی که جهم هم چنین که پیامبر گفتن الفتنه اینها هنا، طرف شرق نشون گفتن فتنه از همونجاست، فتنه از همینجا به وجود آمد. لیکن از سبب اینکه در روبروی فتنه علما خاموش ایستادند، علما را قتل کردند، علما را به زیر شمشیر بردند، آهسته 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 غلبه باطل غلبه کرد. منطقه خراسان، این منطقه سرزمین ما، منطقه اهل سنت که معروف بود. زمانی که دیگر منطقه ها گمراه شده بودن، این منطقه اهل سنت که معروف بود. Лекин мутаассифона оҳиста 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 ба мурури замон ин хубасо минбарҳоро ба даст гирифтанд, оҳиста оҳиста пеш рафт. Китоби Заммул-Каламро хонед, бародарои толибилм. Китоби Заммул-Калам Абу Исмаил ал-Ҳирави ал-Ансари раҳимаҳуллоҳро хонед, ки мегӯяд ба хотири такфир карданам ашъариҳоро 5 бор сари маро ба зери шамшер бурданд, аммо тан надодам, аммо кушта ҳам натавонистам. Хеле мубориза буд. Ин дин ба мубориза омад, ба мардои содиқ омад, ба буздилу каззобу дурӯғгӯю ноҷавонмарду ин дин ба онҳо эҳтиёҷам надорад ва онҳо ба ин дин хизматам карда наметавонанд. Ба ин дин мард лозим аст, содиқ лозим аст, як ранг лозим аст. Мисли рӯбоҳу мор ҳар рӯз пӯсти худатро, имонатро ана мехоҳӣ гирифта дигар карда намегирӣ. Дар манҳаҷ истиқомат мекунӣ. Иҳдина сирота алмустақим, иҳдина сирота алмустақим, рост мерӣ. Пас ин хубасо омаданду мехоҳанд ки анамин манҳаҷи салафро аз анамун замони салаф дигар мекунанд. Салафа фиреб метиҳанд. Салаф аз номи салаф шумо ба дурӯғ мегӯянд ва мусалмонҳоро машғул карданд ба худашон. Имрӯз китобҳо и қадар зиёд аст, китоб и қадар зиёд аст. Мардум аз уламои салаф дур шуданд, гумроҳ шуданд. Магар Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам нагуфтанд ки тамассаку бисуннати ва суннати хулафаи рошидин алмаҳдиин, чанг бизанед ба суннати ман ва суннати хулафаи рошидини маҳдиин ва дандонҳоятон бигиред. Магар Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам нагуфтанд хайрул қуруни қарни сумма аллазина ялунахум сумма аллазина ялунахум, беҳтарин қарн қарни ман аст ва баъд аз ин омада ва баъд аз ин омада. Хеле ки китоби олими имрӯзаро мефаҳмӣ, китоби салафро мефаҳмӣ. Китоби салаф валлоҳи возеҳтар аз имрӯза каломҳо аст, каломбозӣ аст. Албатта ба воситаи уламои аҳли суннат меравӣ, ин беҳтар аст. Барои чӣ мо имрӯз мегӯем уламои аҳли суннатро чанг занед? Зеро ки имрӯз уламоҳо мазҳаби салафро шарҳ медиҳанд, ҳама ба ҳавою ҳаваси худаш. Як қисме меояд салафи солеҳ, ман салафиам мегӯяд, мазҳаби салафа дигар карда ба ту мефаҳмам. Барои ҳамин уламои аҳли суннат зарур аст. Мадхалиам даъво дорад ки ман аҳли суннатам, ҷаҳмиям даъво дорад, ашари мотуридиям. Ана ҳамин, анамин аз ҳама нозуктарин, хабистарин мазҳаби боқӣ монда ки ҳоло шумо ин хелиша надидед, лекин рӯзҳои наздик ин хелиша мебинед. Мо хеле ки дида истодаем, ин ақида оҳиста зоҳир шуда истодааст. Сабаби зоҳиршавӣ ин чи аст? Ин ақида буд аз сабаби ин ки марҳалаи даъватии мо, марҳалаи шумо бародарҳо ба ин дараҷа нарасида буд, дар ин масъала суҳбат намешуд. Аммо Аллоҳ ба шукр, алҳамдулиллаҳ сумма алҳамдулиллаҳ, ки Аллоҳ ба мо тавфиқ дод ки анамин нуқта ба мо ҳамроҳи ҳамдигар омада расид. Ку фаҳмидед ки даъвати мо чӣ гуна ба ҳикмат аст. Аз 2014 то 2024 тасҷил, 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 баҳсу мунозара 11 сол аст. Анакнун ин нуқта ба омада расид. Бародарои омода кардем, хоҳарои омода кардем, дарс додем, ҳифз кунонидем, зина ба зина овардем, ба фазлу карами Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала расидем. Ва ана ин нуқтаи охиртарин аст ки шумо мазҳаби салафи солеҳро бояд аниқу дақиқ донед ва дар оянда барои ҳамин мо нақша дорем ки ба шумо уламои салафро аз ёд мекунонем. Ҳар як бародари мо бояд лоақал 20, 30, 40 уламои салафро ба номи китобаш дорад. Ана мехоҳад шумурда бигӯяд: Абу Ҳотим ар-Розӣ, Абу Зуръат ар-Розӣ, Имом ал-Бухорӣ, Имом Муслим, Абу Давуд, ан-Насоӣ, ат-Термизӣ, Усмон ибн Саид ад-Доримӣ, ибн, албатта ки Хузайма аз асри 4 ҳастанд, аз ин Абу Аюб Сихтияни, Қосим ибн Саллам, Ҳасан Басрӣ, аз-Зуҳрӣ, Суфён ас-Саврӣ, ибн Уяйна, Абдуллоҳ ибн Муборак, Муҳаммад ибн Сирин, Саид ибн Ҷубайр, Ҳабб ибн Исмоил Кирмонӣ, Аҳмад ибн Ҳанбал, Абдуллоҳ ибн Аҳмад ибн Ҳанбал ва даҳҳо уламои дигар ки китобашон ҳаст. Шумо ана биизниллаҳ дар оянда ана чунин барномае мо дорем ки уламоҳоро ба рӯзи таваллуди аввалиш аввал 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 аз саҳоба, уламоҳои саҳоба, фуқаҳоу сабъа мегӯянд, муҳаддисини сабъа, Анами хел аз ёд мекунед. Баъд аз ин тобеин, уламои киборашон ба китобҳояшон, муфассирин аз тобеин, баъд аз ин таба тобеин. Валлоҳи, салафи солеҳ шиносед, шиносед. Бисёри ин уламо аз минтақаи шумо ҳастанд, лекин шумо ба ҷои ин ки ин уламоро шиносед, Абу Абдуллои Рӯдакиро шинохтед, Фирдавсиро шинохтед, ин шуарои қаромитаро шинохтед. Шуморо фиреб доданд. Ин уламоро бояд шумо шиносед ва баъд аз ин китобҳои ин уламоро бидонед. Ин уламо яктане, дутане, даҳҳо китоб. Имом Бухорӣ 26 китоб дорад, Аҳмад ибни Ҳанбал якчанд китоб дорад. Ин китобҳоро биизнилла мехонед ва мазҳаби салафа бояд аниқу дақиқ бидонед, ки салафи солеҳ ҷаҳмияҳоро такфир мекарданд ва такфирашон айн ҳам буд. Алҷаҳмияту куффар мегуфтанд, ҷаҳмияҳо кофир ҳастанд ба умум, ом, мутлақ. Ва баъд аз ин ки як одами муайян ҷаҳмӣ буданаш исбот мешуд, кофир мегуфтанд. Аммо такфири билумум намекарданд. Намегуфтанд, ки имрӯз ҳамаи сарзамин ҷаҳмӣ шудаги аст, ҳама кофир аст, намегуфтанд. Ана ин хавориҷӣ аст, ана ин манҳаҷи хавориҷӣ аст, эҳтиёт шавед, ана ин ғулув аст. Ана инҷа нуқтаи хавориҷӣ ба аҳамият. Яъне вақте ки ин масъалаи нозука меомӯзед, хавориҷро ҳам донед, ҷаҳмияро ҳам донед, аҳли васат, аҳли суннати валҷамоатро донед. Ва ҷаалнакум умматан васата. Аллоҳ моро уммати васат қарор дод. Мо динамон дар байни дигар динҳо васат аст, мазҳаби аҳли суннат валҷамоат дар байни ғулот ва ҷуфот васат аст. Ҳафизакум Аллоҳ ва раакум ва ваффақакум Аллоҳ бикулли хайр. Барои ҳамин, барак Аллоҳ фикум, бародари азизам, салафи солеҳ манҳаҷашон ҳамин буд, ки мегуфтанд ҷаҳмия куффор аст билумум. Мегуфтанд, ҳар касе ки Аллоҳ дар боло буданиша инкор кунад, куффор аст, кофир аст. Мегуфтанд, ҳар касе ки каломи Аллоҳ махлуқ аст, кофир аст. Ва баъд аз ин агар як одам биёяд рӯ ба рӯ, як одами муайяна бинам, ки ҷаҳмия ҳаст, яъне Аллоҳ дар боло буданиша инкор мекунад, каломи Аллоҳ махлуқ мегӯяд, агар ҳамин суханиша маъноша дониста, фаҳмида гуфта истода бошад, такфир мекунад. Ҳамин сухана чӣ маъно доштаниша гуфта истода бошад, такфир мекунад. Аммо агар аҷам бошаду маънои суханиша нафаҳмад, албатта, такфир намешавад, зеро ки инҷа маъноша бояд фаҳмад, ки чӣ маъно. Яъне каломи Аллоҳ махлуқ, валъаязу биллаҳ, ҳамин маъно чӣ маъно дорад? Ҳас Аллоҳ яъне гап зада наметавонад, суханиша халқ кардагӣ аст. Ана ҳамин маъно ки фаҳмад, кофир аст. Имрӯз ҳам мо мегӯем, ҷаҳмияту валматури, ҷаҳмияи замона, мотуридии, ашари куффор аст билумум мегӯем. Ва як одами муайянро бинем, ки ақидаи ашарӣ ва мотуридигиро дорад, яъне ҷаҳмигире, ки Аллоҳ дар боло буданиша инкор мекунад ё каломи Аллоҳ субҳана ва таъала ё ину он, кофир аст. Ҳамина мо ба айн такфир мекунем. Ва ман барои ҳамин ба шумо имрӯз чандумин, 10-умин мақоларо гузоштам ва дар оянда 10, 15-таи дигара ба шумо оло мегузорам. Салаф солеҳ кира такфир кардам билайн? Ҷаҳм ибни Сафона, Ҷаъд ибни Дирҳама, ибни Фарроз ва Бишрулмирриси, ибни Аби Дауд Карробиси, Маъмар Аррофизӣ ва дигар аз хубасое, ки аз ҷаҳмиҳо дар замони салаф буданд, ба номашон, ё ки Маъмунро, Муътасимро то тавба карданаш, баъд аз ин Восиқро, ҳар яки инҳоро ман ба шумо навишта дар ҳамин гурӯҳ гузошта истодам. Назар бикунед, мутолиа кунед. Барои чӣ? Барои он ки такфири айн буд. Аҳмад ибни имами Шафии Ҳафсулфардро, Ҳафсулфард, шумо фикр накунед, ки кадом аҳмақ буд. Ҳафсулфарда назар бикунед, китоб дорад Тавҳид, китоб дорад дар радди ала Рофиза, ҳафт, ҳашт китобҳои бузург дорад. Аммо вақте ки ба имоми Шофеӣ суҳбат кард, имоми Шофеӣ гуфтанд, ки худат чӣ мегӯӣ Қуръонро? Гуфт: «Ман махлуқ мегӯям». «Кафарта биллаҳи лазим», гуфтанд, я кафир гуфтанд дар ривоят, э кофир гуфтанд, кофир шуди ба Аллоҳи азим. Такфири сареҳ кард. Аннасаӣ, имаму Насаӣ раҳимаҳуллоҳ мегӯянд, ки имаму Шафиӣ раҳимаҳуллоҳ каффара ман Ҳафсулфард. Ҳафсулфард яке аз уламои мисрӣ буд, дар ҳамин масъала таъвил кард, гумроҳ шуд. Аҳмад, имаму Шафиӣ раҳимаҳуллоҳ такфириш кард Ҳафсулфардро. Имом Шофеъи ҳафс мутафаррид ва дар баъзе ривоят ҳафс қирд мегуфт, ҳафси маймун мегуфт, Аллоҳ лаънаташ кунад мегуфт. Аммо ин анамин ҷаҳмиҳои ахиргӣ, последний, ин морҳо, ино мегӯянд ки не, салафи солеҳ билумум такфир мекарданд, билайн такфир намекарданд. Барои ҳамин албатта ки мо ҳам китоб ҳам салафа ба шумо ном ба ном, боло биизнилла бародарои хоҳаро навишта ба шумо мегузорем. Аз бародарҳо хоҳиш мекунем, мепурсем санад ба санад қарни аввал уламои муҳаддисини қарни аввал аз саҳобаҳоро лоақал 20 ё 30 ташонро ба рӯзи вафоташон бояд донед. Фуқаҳоу сабъа баъд аз ин аст, аз тобеини кибор фуқаҳоу сабъа. Аввал фуқаҳои саҳоба, чӣ хеле ки Ибни Қайим Ҷавзӣ дар китоби Эълам Муваққин назар бикунед, фуқаҳо аз саҳоба, фуқаҳои сабъа. Баъд аз ин фуқаҳои сабъа аз тобеин, баъд аз ин баракаллоҳу фикум уламои тобеин, баъд аз ин табаъ тобеин, табаъ ва атбаъу табеин, табеин, баъд аз ин уламои мутақаддимин. Инора шинохта манҳаҷашон ба аниқ шавед. Валлоҳи шумо ҳар яки шумо бародаронам ба монанди як кӯҳ дар рӯбарӯи рофиза меистед, ба монанди як кӯҳ дар рӯбарӯи суфӣ меистед, ба монанди як кӯҳ дар рӯбарӯи ҳизбӣ меистед, ба монанди як кӯҳ дар рӯбарӯи ҳама намуди ҷаҳмӣ, аз озириш сар карда то росихияю ҷаҳмияю дифоъкунандаи ашари мотуридӣ меистед. Парвои ҳеҷ касе надоред, барои он ки шумо манҳаҷи салафа доред. Худи шумо медонед ки кӣ дар куҷои суханҳоро гуфтагиаст. Ва албатта уламои муосирро мо зикр мекунем ки кадом уламои муосирро мо пайравӣ мекунем, аз кадом машоих ин суханҳоро мегӯем. Албатта маъруф аст Муҳаммад ибн Иброҳим. Ман оли уламои наҷда нагуфтам ва ё гузаштан, ман муосир гуфтам. Али ибн Худайр Худайр ҳафизаҳуллоҳ ва фукка усра, пеш аз ин устодашон аллама Ҳамуд ибн Уқла Шуайби, Муҳаммад ибн Иброҳим ибн Абдуллатиф ибн Абдурраҳман ибн Ҳасан ибн Муҳаммад ибн Абдулваҳҳоб раҳимаҳуллоҳ ва дигар аз уламо хеле зиёд ҳастанд ки ном ба ном ба шумо мегӯям. Ана ин аст манҳаҷи мо, бародари азиз. Барои ҳамин собит бошед, манҳаҷ фақат аз салаф аст, Қуръон суннат ба фаҳми салаф. Ва биизнилла мо ҳаракат мекунем ки фақат ба суханҳои салаф ба шумо сухан гӯем ва баъд аз ин ки суханҳои салафа гуфтем, суханҳои уламои мутақаддимин ва мутааххирин ва муосиринро ки ба суханҳои салаф мувофиқ аст баъд аз ин зикр кунем. Ва манҳаҷа фаромӯш накунед бародари азизам. Манҳаҷ ин аст ки сухани ҳар уламое ки баъд аз салаф аст, агар мувофиқи салаф бошад қабул аст, мухолифи салаф бошад қабул нест. Агар куфри ширк бошад такфир аст, не агар ҳам хеле хатои оддӣ бошад хато карданд, хато карданд. Паёмбар гуфтанд куллу бани одама хато, ҳар як фарзанди одам хатокар аст. Ин манҳаҷа фаромӯш накунед. Мо дар баъзе ҳолат сухани салафа 10 та 15 та меорем, баъзе аз ин ҷаҳмиҳои ҷуҳало ба мо сухани муосира меорад. Мо мегӯем ки бубинед манҳаҷ чист, меъёр чист, санҷиш чист. Сухани салаф бояд ба сухани уламои муосир санҷида шавад ё ки уламои муосир ба сухани салаф санҷида шавад? Албатта уламои муосир ба сухани салаф санҷида мешавад. Уламои муосир месанҷем ки агар суханиш мувофиқи салаф бошад қабул аст, мухолиф бошад қабул нест. Аммо ҷаҳмиҳо баръакс карданд. Ту сухани салаф гӯӣ, ино муосира мегӯянд. Ино мегӯянд ки сухани муосир фаҳмида мешавад, сухани салаф фаҳмида намешавад. Ин чӣ ҷаҳолат аст, чӣ аҳмақӣ аст? Баръакс сухани салаф мухтасартар, возеҳтар, аниқтар, дақиқтар буд. Калом аслан каломбозӣ надошт. Салаф солеҳ каломбозӣ надошт, ошкор, возеҳ, аниқу дақиқ. Агар хоҳӣ марҳамат китоби Усман ибни Саидини Даримӣ раҳимаҳуллоҳ фи радди ала Бишр ибни Рисиро назар бикун, фи радди ала Ҷаҳмияро назар бикун, китоби тавҳидашро назар бикун. Валлоҳи возеҳи возеҳ аст. Каломбозиву тамаллуқбозиву рӯи хотири касеро кардану отифабозиву ҳеҷ чиз нест. Ғайр аз ризогии Аллоҳ дигар чизеро дар китоби салаф намебинӣ. Ҳаққа гуфтанд. Чӣ қадар инҳо танҳо вафот карданд, азият кашиданд, ҳаққа гуфтанд. Барои ҳамин Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: хайрул қуруни қарни сумма аллазина ялун сумма аллазина ялун. ذكر الرابعة ولا نسيه الراوي، نسي. Барои ҳамин бародарам, дар манҳаҷ бошед, сухани салафа тарк карда, сухани халафро ба монанди салаф нагиред, балки сухани халаф мувофиқи салаф фаҳмида мешавад. Ин як манҳаҷ. Манҳаҷи дуввумам ин аст, ки мо ақидаро чӣ гуна бунёд мекунем. Аввал сухани салафа хонда, аз сухани салаф ақида моро мегирем, манҳаҷа мегирем. Аммо аҳли бидъат аввал ақида месозанд, аввал ақидаро месозанд, баъд аз ин мурдани вор, хар бар ин, улоғ бар ин далел мекобанд. Не, бародарам, ин гумроҳӣ аст. Ба монанди росихиятул ҷаҳмиятул улоғиятул хария. Ино чӣ кор мекунанд? Ақидаи мусалмони луғавия сохтанд, 3 моҳ боз хар бар ин далел мекобанд, яъне аз салаф, сухани салафа мекобанд, ёфта намешад. Худи шумо медонед, хеле салаф гуфтанд, худи шумо медонед, гуфта шуморо фиреб метиҳад. Не, ман намедонам, гӯ, ман намедонам, ман аз салаф надидам, бигӯед. Аммо ин хубасои ҷаҳмӣ медонанд, ки мардум рӯи хотир мекунад, мардум рӯи хотирбоз аст. Барои ҳамин мегӯяд, ки бародар, ту худат медонӣ, ку медонӣ, гӯяд. Ин инам бечора ҳаққа гуфта наметавонад, ки не, ман намедонам гуфта наметавонам, бале, мегӯяд, намедонем. Масалан, ман як толибилм, ана инҷа машоих ҳастанд, мо надидем, ин дурӯғ аст. Чӣ қадар ман уламои машоихомонро тамос гирифтам, ки як салаф як ҷумла биёрад, ҳатто ба ривояти заифу ботил, ҳамин гап ҳаст, ки мусалмони луғавӣ куффор, мушрикин, яҳуд, насоро бошад, муртаддину мушрикин бошад, валлоҳи, вуҷуд надорад. Не, барои ҳамин ино ҳамин хеле мекард: аввал ақидаро месозанд, баъд аз ин далел мекобанд. Не, ку ақида насоз, аввал ту рафта аз сухани салаф омӯзу ақидата гир. Асл аввал худат ақида сохта, баъд аз ин Қуръону сунната худат ба етала кашола накун. Қуръону суннатро истифода барои манфиати шахсии ақидаи худат набар, балки ту тобеи Қуръону суннат бош. Ана ин аст манҳаҷ. Мо вақте ки манҳаҷ, манҳаҷ, манҳаҷ мегӯем, манҳаҷ ана ин аст, ки мо бояд тобеи Қуръону суннат шавем, рафта далел аз Қуръону суннат гирем, ақидамон аз Қуръону суннат бигирем бо фаҳми салаф. Аммо аҳли бидъат аввал ақидаро месозанд, баъд Қуръону сунната назар мекунанд. Аз Қуръону суннат наёбанд, ақла пеш мегиранд, Қуръону сунната таҳриф мекунанд, Қуръону сунната таҳриф мекунанд. Чи оят муташобиҳот аст. Барои мин Абу Аюби Сихтияни раҳимаҳуллоҳ, яке аз уламои салаф, гуфтанд, ки ягон аҳли бидъатро надидам, магарам ин ки далел мегирад фақат аз ояти муташобиҳот, фақат аз ояти муташобиҳ. Аллоҳу лмустаан. Имами Шафиӣ раҳимаҳуллоҳ гуфтанд, ки имам Аҳмад ибни Ҳанбал раҳимаҳуллоҳ гуфтанд, ки аҳли бидъатро мебинам, ки гуфтанд, аз ин се оят ҳуҷҷат мегирад ва се оят овардан, гуфтанд, ки ҳар сеи ин оят аз муташобиҳот аст, фақат муташобиҳот. Барои чӣ? Барои ки муташобиҳотро таъвил кардан, таҳриф карда метавонанд, ба ин маъно, ки мардуме фиреб дода метавонанд. Ояти муҳкам кати ба ояти муҳкам мардуми оммаро фиреб дода ино наметавонад, барои ки ояти муҳкама мардуми оммаам мефаҳмад, ҳамон ба воситаи муташобеҳ, чӣ гунае ки ҷаҳмиҳои имрӯза карда истоданд. Я аюҳа аллазина аману амину биллаҳиро меорад, албатта ин муташобиҳ аст. Аллоҳу мустаан, Аллоҳу мустаан. Барои ҳамин, бародари азизам, ба манҳаҷ бошед, дар ҳақ меистед, ба манҳаҷ бошед, собит меистед, салаф ба чанг занед, собит меистед. Дар ҳама ихтилофоту фитнаҳову кашмакашҳо Қуръону суннат, фаҳми салаф, фаҳми салаф, фаҳми салаф, ривоят аз салаф. Ва нуқтаи дуввум: ривоят аз салафа биёрад, хурсанд шуда нарафт. Ин ривоятҳое ки меорад, саҳеҳ дораду заиф дорад, санад дорад. Чизи бесанада қабул накун. Имом Аҳмад ибни Ҳанбал гуфтан, гуфта, арабӣ навишта партояд, қабул накун. Валлоҳи, мо хавориҷҳоро дидем, ҷаҳмиҳоро дидем, ки аз номи имомҳо дурӯғ мегӯяд, санад месозад, дурӯғ. Ба монанди Абу Муҳаммади Курдии хабиси хавориҷ омад, ба мо баҳсу мунозара кард, якчанд санада зикр кард, ки уламои салаф санад, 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 Аҳмад ибни Ҳанбалу ини он Абу Ҳанифаро такфир карданд. Санада мо ҳамроҳи бародарамон Имрон Нурустонӣ, бубинед, назар кунед, чӣ гуна як рисолаеро ҷур кардем, ки дар он ҷо навишта шудааст, ки баъзе санадҳоро ино сохт, дурӯғ, ин санад нест, ин хеле ривоят нест. Ривояти заифро Санадашро худиш одамои саҳеҳа мегузорад, фиреб медиҳад, фиреб. Барои ҳамин вақте ки ту салаф салаф гуфтиам, корат халос нест. Қуръону суннат фаҳми салаф гуфтиам, халос нест. Вақте ки ривоят аз салаф омад, баъд аз ин санадиш саҳеҳ ҳаст ё нест, ту ина бояд аниқу дақиқ кунӣ, аз толибилмо пурсӣ, барои он ки ривоятҳо заиф аст. Масалан, мо дар китоби Радди қотеъ ба маъруфи росих ва ба ҳаммаслаконаш дар масъалаи мусалмони луғавӣ ва маҷозӣ гуфтани куффор мушрикин дар бахши севум буд, валлоҳу аълам, дар унҷа ду ривояте ки аз салаф овардан, инҳо рад задем. Санадан бубинед, чӣ қадар рад задем. Ривояте ки аз Абдуллоҳ ибни Аббас радиаллоҳу анҳу ривоят аст дар ояти сураи Аннамл, ояти 38, ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мегӯяд ки аз ҳазрате ки аз ҳазрати Сулаймон нақл мекард ва Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мегӯяд ки қабла ан яътуни муслимин. Аз инҷа аз Ибни Аббос ривоят аст ки қабла ан яътуни муҳтиин. Анамин ривоят Ибни Ҷарир Табарӣ ва ин он оварданд, санадан заиф аст. Дар санадиш Ваҳб ё ки ғайри Ваҳб, яке аз ҳамин ё аз Али ибни Талҳа, валлоҳ. Ва инчунин яке дигар аз ривоятҳоро оварданд инҳо дар зери, баракаллоҳу фикум, яке аз оятҳое ки вала юъмину аксарум биллаҳи илла ва ҳум мушрикун, аз Ваҳб ё Али ибни Талҳа буд ки санад инам заиф аст. Агарчи агар саҳеҳ гӯед ҳам, ҳеҷ ҳуҷҷат намешавад. Агар саҳеҳ гӯед ҳам, ин ягон масъаларо иваз намекард, лекин заиф аст ва дини мо аз заиф гирифта намешавад, заиф аст. Барои ҳамин Қуръону суннат бо фаҳми салафи ин уммат ба санади саҳеҳ, ҳамин чорум чиз, санади саҳеҳ, исроилиёт набошад, фиреб нахӯред. Дӯздҳо дар ин роҳи дин хеле зиёд ҳастанд. Дӯздҳо ақидаи шуморо медузданд, шуморо фиреб метиҳанд. Чӣ хеле ки паёмбар гуфтанд, дар дарвозаҳои ҷаҳаннам нишаста шуморо ба сӯи ҷаҳаннам даъват мекард. Эҳтиёт бошед. Барои ҳамин биизнилла мо бародарҳои шумо, мо толибилмҳо дар ҳаракат ҳастем. Мо як рӯзе нест ки бепарво шуда бошем, як рӯзе нест ки дар ин роҳи манҳаҷ фикр накарда бошем, як рӯзе нест ки лоақал дар бораи ё навиштан ё менавишем, ё дар бораи навиштан фикр накарда бошем. Ин фазли Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ки ба ману шумо имрӯз дод баъд аз чанд сад солаҳо аз залолату гумроҳӣ. Фаромӯш накунед, ҷавони форс, ки ин тавҳиди нобе ки имрӯз ту мебинӣ, бисёриҳо интизораш буданд, мехостанд, бечораҳо надиданду аҳли фатра рафтанд. Ва фикр накун ки ин то дирӯз буду бо ҳаст, чанд сад солаҳо набуд. Ту фикр накун ки дар Тоҷикистон пеш аз омадани атеистҳо, дар Афғонистон пеш аз омадани ин дигар, дар Тоҷикистон, Афғонистон, Ирон пеш аз ин Хумайнии хабиси маҷус, дар Ирон ҳам подшоҳӣ буд, Муҳаммад Ризо буд, касе дигар аз подшоҳӣ буд. Унҷа ҳам фаҳшу фоҳишаву ақидаҳо пеш аз рофиза омадан ақидаҳо вайрон шуда буд, мардуми омма вайрон шуда буданд. Афғонистон ҳам ва Тоҷикистон ҳам. Тоҷикистон пеш аз омадани рус худашон дар ақидаи мо Тоҷикистон намегӯем, дар инҷо Хуросон бигӯем ё Мовароуннаҳр, инчунин Хуросони Кабир ки Бухорову Самарқанду имрӯза Тоҷикистону Туркман, ино пеш аз омадани рус ҳам ино расво шуда буданд. Ин суханро Абу Муслими Маъсуми Хуҷандӣ мегӯяд. Абу Муслими Хуҷандие ки дар вақти омадани русҳо буд ва фирор кард, дар Макка рафт, даҳҳо китоб навиштанд ва раҳимаҳуллоҳ ба ақидаи салаф вафот карданд. Яке дар яке аз китобҳошон мегӯянд ки ин мулҳидини русро чӣ мегӯянд? Вабои сурх мегӯянд. Вабои сурх ба сари мегӯянд ин минтақаи Осиёи Марказӣ ки дар инҷа мусалмонҳо зиндагӣ мекард, беҳуда наомад, мегӯянд. Сабаб дошт. Сабабиш ин ки ин мардум ашъарӣ, мотуридӣ, қубурӣ, суфии ғулот шуда буд. Ҳатто пеш аз омадани руси мулҳидин дар ин минтақа уламои аҳли сунната зиндагӣ карда намемонданд. Ҳамо худи ана ҳамин Абу Маъсуми Хуҷандиро дар шаҳри Суғд, дар шаҳри бигӯем Хуҷанд, дар шаҳри Хуҷанд, субҳаналлоҳ, чӣ кор карданд? Хостанд ки дор кашанд, хостанд ки бикушанд ба хотири ақидаи аҳли суннаташ. Бубинед, барои ҳамин мегӯянд, аз сабаби ин ки дар ин минтақа ширк мунташир шуд, ки хеле ақидаи аҳли суннат нобуд шуду ғариб шуд, тавҳид ғариб шуд. Марҳамат, баъд аз ин мулҳидин омад, инҷаро ғасб кард. Барои ҳамин, эй ҷавон, ту фикр накун, ки ин ақида як 5-10 сола набуду бо пайдо шуд. Чанд сад солаҳо набуда чиз аст, пайдо шуд. Мард шав, чанг зан, содиқ бош, фаттон набош. Бисёриҳо намефаҳманд бузургии ин тавҳидро, бисёриҳо намефаҳманд бузургии ин даъватро, бисёриҳо намефаҳманд бузургии ин манҳаҷро, бисёриҳо намефаҳманд, ки чӣ қадар ин гум карда чанд сад солаҳо набуда ба вуҷуд омада истодааст. Корашон фитна, корашон дасиса, корашон таъна, корашон дар байни муваҳҳидин фитна эҷод кунӣ. Ба хотири нафсаш, ба хотири кибр тан намедиҳад, лоақал хомӯш намеистад. Навниҳоли тавҳидро аз рушд кардан боз медорад. Дар назди Аллоҳ ҷавоб мегӯянд инчунин шубҳакорандагон, инчунин мутакаббирон, инчунин таъназанандагони толибилмон, эҳтиром накунандагони толибилмон, даъвата пасзанандагон. Валлоҳи, дар назди Аллоҳ ҷавоб хоҳед дод. Мо дар рӯ ба рӯи шумо дар назди Аллоҳ шикоят мекунем. Ба ин чунин фаттони мутакаббирин бахшише вуҷуд надорад то замоне ки тавба накунанд. Як гуноҳи шахсиро кардӣ, яъне ба як толибилм шахсан як чизе буд, хайр, гуфтем, ин бахшида мешавад. Аммо умумӣ мардумро ба фитна гирифтор кардан ба хотири нафс, ба хотири кибр, шубҳаро эҷод кардан, шабу рӯз дасиса, валлоҳи, алифро аз бо фарқ карда наметавонад. Бисёриш Қуръонро хонда наметавонад, як аҳодиса аз Расули Пайғамбар, як ҳадиса намедонад, як масъаларо гуфта наметавонад, аммо дар боби фитна чунон доду вою фарёд дорад. Мо ҳам бародар мегӯем, эҳтиром мекунем, мо мехоҳем, ки гумроҳ нашавад, лекин ба худоед, ба худоед, кибру ғуруру девонагиро бас кунед. Шумо худатонро кис мекунед? Баъзеҳо ҷаҳмӣ баромаду аҳ гуфт, мебинӣ, ки дар назди ин ҷаҳмӣ чор-панҷ ин фаттонҳо вуҷуд дорад. Ин домуллои навбаромада шайх ин хел мегӯяд, шумо чӣ хел мегӯед? Шумо чӣ мегӯед? Ман ин хел мегӯям. Мо мегӯем: охир ту 10 сол аст, ки худатро муваҳҳид мегӯӣ, 10 сол аст, ки дарс гӯш мекунам мегӯӣ. Ту чӣ хел муваҳҳид ҳастӣ? Ту чӣ хел дарс гӯш кардӣ, ки рафта сухани ӯро ботил буданиша намефаҳмидаӣ, сухани моро ҳақ буданишаро ҳам намефаҳмидаӣ? Ҳаққу ботил баъд аз 10 соли муваҳҳидӣ ба ту маълум набошад, ту чӣ гуна муваҳҳид ҳастӣ? Ба худ биё. Имрӯз мебарад, як ҷаҳмӣ як калима сухан гуфт, тамошо кунед, чанд ҷоҳилак ба назди ин ҷаҳмӣ рафтааст. Мегӯяд, ки ман ҳаққа фаҳмидан мехоҳам. Мо мегӯем: вой бар ту, ки то ба ҳол ҳаққа нафаҳмида бошӣ, ҳалок шудӣ. Гап ба гап биёяд, 10 сол аст, ман муваҳҳидам мегӯям. Чӣ хел мешавад, 10 сол ту муваҳҳид бошӣ, то ба ҳол ҳаққа нафаҳмидаӣ, акнун баъд аз ин ҷаҳмӣ баромадан ҳаққа фаҳмидан мехост? Ин залолат аст, ин кибр аст, ин ҳасад аст. Баъзе хубасо дар дарунашон фақат нақшаи вайронӣ доранд, фақат нақшаи зиддият доранд, тан додан намехоҳанд, зеро бузургиро мехоҳанд. Ино фикр мекунанд, ки толибилмони аҳли суннат инҳо раисанд. Ин толибилмон набояд раис бошанду мо раис бошем. Ин даъват даъвати раисбозӣ нест, ин даъвати подшогибозӣ нест, ин даъвати мақомбозӣ нест, аз ин даъват дунё гирифтанам бозӣ нест, ҳаром аст. Ин даъват даъвати мубориза байни ҳаққу ботил аст, байни тавҳиду ширк аст, байни ислому куфр аст. Ин роҳи анбиё ва русул аст. Ин сахттарин, вазнинтарин роҳ ва масъулиятпазиртарин роҳ аст. Аз Аллоҳ битарс. Эй ҷоҳил, аз Аллоҳ битарс ва аз аҳли бидат дур шав. Ин аст ки баъзе вақт мешавад, ана ин фаҳми мо ҳаст ки баъзе мешавад ба баъзе бародарон сахттар гап мезанем ва мебинӣ ки бо хафагиро пайдо кардан. Хафашавиро бас кун, ба тавҳид чанг зад. Валлоҳи ту ҳаёти анбиё ва русулро мефаҳмидӣ, муборизаи ширку тавҳиду ширкро мефаҳмидӣ. Ҳаргиз дар шунидани сухани ҳақ, ҳаргиз дар насиҳати як толибилм ғамгинбозиву хафагибозиву аз ақиби аҳли тавҳид бозӣ намекунӣ. Зуд меомадӣ. Барои ҳамин мо шуморо даъват мекунем, бародар азизам, даъват мекунем ки ҳамин хел содиқ бошем. Чӣ қадар мо содиқ шудем, чӣ қадар мустаҳкам шудем, чӣ қадар манҳаҷӣ шудем, ҳамон қадар тавҳид пеш меравад, нусрати Аллоҳ пеш меравад. Ин дар муддати як сол чӣ қадар мубтадиин аз байни шумо рафтанд, ба сабаби рафтани инҳо чӣ қадар ҳақ возеҳ шуд, чӣ қадар масъалаҳоро фаҳмидем, чӣ қадар сафи муваҳҳидин холису тоза шуд. Барои чӣ? Барои ки шумо рӯз ба рӯз фаҳмида мухлис шуда истодед. Сафи шуморо ҳам Аллоҳ зебову мустаҳкам карда истодааст. Агар ҳамчунин боқӣ мондан бигиред, шумо ҷавонҳо бузургтарин ҷавони муваҳҳидин шояд дар ин аср, шояд шумо аз ҳама мутаҳаввилтарин мардум бояд бошед. Шояд солҳои наздик мутаҳаввилтарин мардум, беҳтарин дар садсолаҳои оянда номи шумо ҳамчун муваҳҳидин татбиқкунандаи ла илаҳа иллаллоҳ бимонад. Аммо ба сабр аст, ба таҳаммул аст, ба муомила аст. Мо мебинем 4-5 муваҳҳид дар як ҷо нишаста суҳбати хуб карда наметавонад, бетаънаву бетамоғу дар як ҷо нишаста наметавонад ва боз ана ҳамин муваҳҳидҳо даъвои якдаста шуда намекунад. Ту муваҳҳид ҳастӣ, дар асли дин бародари ин дар як манҳаҷ ҳастӣ, дар як дин ҳастӣ, дар як ақида ҳастӣ. Агар ту ду муваҳҳид ба ҳамдигар меҳрубонӣ карда натавонӣ, танозул карда натавонӣ, дӯстӣ карда натавонӣ, аз кадом ваҳдат мо бояд суҳбат кунем? Барои ҳамин бародар азизам, мустаҳкам бошед, мустаҳкам бошед. Анамин коре ки даъвате ки мо кардесем, анамин ваҳдат аст. Ваҳдат дар болои ҳаблуллоҳ алматин, ла илаҳа иллаллоҳ, Қуръону суннат, фаҳми салафии уммат ва бо санад. Биизниллаҳ субҳанаҳу ва таъала бо ҳамин нусрат қариб аст. Нусрат ба тавҳид асту ба имон аст. Нусрат ба ҷамоат нест, ба ададу удад нест, нусрат ба ақида аст. Нусрати Аллоҳ ба анамин ақида, яъне ба ихлос, ба муваҳҳидӣ ту будан. Чӣ қадаре ки муваҳҳид шудед, анамо қадар нусрати Аллоҳ меяд. Нусрати Аллоҳ ба мушрикин нест. Миллион адад дошта бош, ӯҳ мегӯяд, гирехта мери. Барои ҳамин бародар азизам, муваҳҳид бошед. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ҳамаи шуморо ҳис бикунад, ба шумо барака бидиҳад. Бубинед, сухана мо ба поён расонда будем, лекин тӯлонӣ кардем ба сабаби ин ки як нуқта ба ёдамон омад. Ин ҷаҳмии хубасоро баъзе аз нуқтаҳояшон ба ёдам меояд, аз фурсат истифода кардем, расондем. Агарчи имрӯз дарс набуд, лекин инам яке аз нуқтаҳои бузурги дарсӣ аст ки бояд хуб ба диққат инҳоро шунида бошем. سبحانك اللهم بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. در